салому алейкум ба халқи азизи Тоҷикистон. Аз номи бачаҳои ғариб мо инҷо дар шаҳри Москва дур ай падар модар ай фарзанд ҳамаҷо майда ҷумидасти худованд оқибатша ба хайр биёрад. инҷо дар кран қати кор кардем. инҷо сангора падар ини поён санг мезананд. инҷо битона рехта қайб тамом кардан. метрои нав ҳуй мешавад. метро стахан аст ки Рязанский проспект. Там метро Рязанский проспекти. Там метро дигар нав ҳуй мешавад. метро бояд ба ин моҳои охир ҳуш шавад. инҷа 3 этаж буд, 2 этажи таҳша маҳкам кардан. ин болугишо маҳкам мекунад. ҷои кран ай. ҷои кран ай поён бор мефуронем, бор мебардорем. поёнгиҳошо маҳкам кардан. 1 этаж 2 та дигаш мондаиҳошо маҳкам мекунад. ба моҳи феврала бояд мо бисупорем. инҷо бачаҳои клуб санг мечинанд. бачаҳои файзобод корои ҳархела дина бачаҳои клуб. санги падар дина болу мебардорем. крана автокрана. Ринат строфок. Ринат! Страпаля. Инҷа да наздики раҳем, наздики остановкада. Инҷа остановкаи бартарак. На пушти бачаҳо да остановка. Мешини мера ҷои хуб. Ну боло да товкоҳо парак бартарак. инҷа зидани дитаздан инҷа пушта ҷои хоҳам дигар фирмое ки ҳанҷа битона рехтан айваён. автобус ҷои автобус. рай калон. инҷа рай калон нав ҳуй кардан. автобус автобус бистина. метро текстильщик меравад. метро текстильщик меравад. я остановка. я ду остановка ба ҷои хоҳи моро мемонад. ба ҷо мешини автобус геда мешини меравад. ин автобусои нав сар додаган. хай ба ҳамаи халқи азизи Тоҷикистон саломи худам мерасонем. мехоҳем ки худованд ба мо сабри ҷамил ато кунад. сохт сома ба пеши падар модаре. ба пеши падар модаре ба пеши ёру бародари худ мо сохт сома бигардидем. инҷа барқ задеса. ду бор се борши барқ мезана бо мехеза. деке хина када -6.